ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳазор раҳмат ки то имрӯз дар бармон ҳастем ва дастгирӣ мекунем. ҳазор раҳмати калон ба ҳар як бародар, ҳар як апа, ҳар як хоҳаре ки тамошо мекунед. саломи хима ба ҳар яктон мерасонам. оиди границаҳо, оиди мақсад билетҳо бениҳоят саволо бисёре медонам. смсо беҳад бисёр бародари зангоам бисёранд. илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам номеро ки дар болои экран мебурад, агар як бор занг задем ки ҷавоб надодем, дар ватсап сразу банависед ки бародари азиз салому алайкум, ай фалон ҷо ба фалон ҷо фалон рӯз мо дор билет дар кор, ҳамихе банависен. бисёриятон салом менависен, тамом мо алек мегирем, ака билет дар корай, хуб билети киҷо бародари азиз бадроем банависен ки салому алайкум бародари ё додари ё акаи билет мақсад допустим ай Тоҷикистон Москва ай силаи 10 то 15 бин кадом рӯз мақсад рӯзош арзонтара кай. барои бародари азиз бадроем салом не ҳама чизе ки дорем ҳамро банависен, сразу мо ҷавобтона мегирем. мақсад занг мезанем ки як бор ҷавоб надодем, значит ки мақсад оформит катестам нагум пешам да мақсад клиент омадагӣ. аз ҳамин сабабо мақсад кам мақсад ҷавоб додан мақсад беҳад занг бисёр мақсад мешавад времиҳое ки ҷавоб додан наметавонам. барои номеро ватсап дорад бародари азиз, дар ватсап занг бизанед ё ки занг дар ватсап дорем банависед хубтараш, сразу ҷавобтона мегирем. ё мақсад банависем ҳатман занг мезанем, нархоро ҳамаша мегем. то баъд як саволи дигаре ки ҳама саволата ки чӣ ном дорам, акай бобоҷон кияй ва чӣ мешава ки дар ҳама наворош мақсад дар ҳама чиёш қатиши акай бобоҷон хел бугумтон как мақсад доли бисёри чӣ мегӯянд ранги акамай мақсад акамонай да карочи холоса ки акамай бародари азиз. мо муддати чанд сол шид ҳамкорӣ дорем мақсад дар ҳамин соҳаи интернет. барои бародари азиз ки ҷоида билет дар корай, билет граница Турсия, Баку, Азарбайҷан, Ереван, Армения мақсад ҳама ҷоҳое ҳозир рафта омадест. ки ҷое ки маҳкам шуд, ҷое ки чӣ шуд, мо ҳеҷ вақт билет намефурӯшем бародари азиз. агар ки билет мақсад ҳамон рӯз мақсад маҳкам шавад, билети шумо возврат карда мешавад дар ҳолати 1 то 30 рӯза мақсад мумкин пагаш сразу возврат кунам, пагаи дига шуд 3 то 30 рӯза мақсад суроки возврат дора. мақсад барои бародари азиз номеро дар поёни экранай видеоро медонам ки экрани акай бобоҷон тамошо кардистен. ҳатман дастгирӣ мекунем, фикротон дар поён менависем. чизе ки дори навид бо канали хидмам ҳастай хайри муҳоҷир мебурем, дар ютуб бизанед хайри муҳоҷир канали хидмам ҳастай дар ютуб. дар оҷам кам видео мепартем. худованд ҳар якта нигабон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарон апа ва хоҳарони аҳли ислом.